сомонаи созмони World Air Pollution ки вазъи олудагии ҳаво дар шаҳрҳои ҷаҳонро ба таври онлайн ҳамарӯза нишон медиҳад, ҳавои шаҳри Душанберо олуда ва хатарнок бозгӯӣ кардааст. хулосаҳои ин созмон бар асоси нишондодҳои дастгоҳи санҷиши вазъи олудагии ҳаво, ки дар сафорати Амрико дар Тоҷикистон ҷойгир аст, бароварда шудааст. масъулони риёсати ҳифзи муҳити зисти пойтахт ин арзёбиро марбути танҳо як гӯшаи шаҳри Душанбе гуфтанд, чун ба қавли онҳо аз рӯи нишондодҳои як дастгоҳ намешавад фазои умумии шаҳрро баҳогузорӣ кард. гӯем ки релефи маҳалли шаҳри Душанбе ноҳамвор аст. барои ҳамин масалан гирем дар як нуқта монда аз он станция баҳодиҳӣ кардан аллакай хато мешавад. яъне хатои пуррам нашавад, мо комилан дуруст баҳо дода наметавонем. масалан гирем он як станцияе ки дар худи дохили сафоратхонаи иёлоти Америко аст, дар қисму қабату наздикиҳои худи сафоратхона таги соли охир ва нами соли ҷорӣ сохтмони роҳ ва дигар имороту биноу иншоотҳо сурат гирифта истоданд ва аз ҳамин ҳисоб нишондиҳандаи чанг дар ҳамун ташхисгоҳи худи сафоратхона албатта зиёд нишон медиҳад. бо ин вуҷуд масъулон мегӯянд шаҳри Душанбе бо назардошти мавқеи ҷуғрофияш аз лиҳози олудашавии ҳаво осебпазир аст. афзоиши воситаҳои нақлиёт ба манбаи асосии ихроҷи партобҳо ба ҳаво табдил ёфтааст. солона воситаҳои нақлиёт дар ҳудуди пойтахти Тоҷикистон 20 000 тонна партоб ба ҳаво ихроҷ мекунанд, ки ин нишон дод аз партоби корхонаҳои саноатии ҳудуди Душанбе бештар будааст. таги 10 солҳои охир ба сабаби он ки шумораи воситаҳои нақлиёти автомобилӣ то рафт зиёд шудан гирифт, имрӯзҳо таъсири воситаҳои нақлиёт нисбат ба таъсири манбаъҳои доимӣ, яъне корхонаҳои саноатӣ зиёдтар дида мешавад, чунки дигар намуди воситаҳои гӯем интиқолу кӯчиш ба монанди трамвай, троллейбус, метро, ин чизҳо ки вуҷуд надоранд, бештар мусофиркашонӣ ва боркашонӣ ба воситаҳои нақлиётҳои хусусан вақтҳои охир нақлиётҳои калонҳаҷм пайдо шудагӣ аст. ин кор амалӣ карда мешавад ва таъсир зиёд аст. маркази барқу гармидиҳии шаҳри Душанбе, коргоҳҳои оҳангудозии канори пойтахт ва корхонаи истеҳсоли семент аз бузургтарин манбаъҳои доимии ихроҷи партоб ба ҳаво гуфта мешавад. сокинони атрофи ин корхонаҳо дар гузашта ва имрӯз ҳам аз дуд ва олудашавии ҳавливу манзилашон нигаронанд. хай ҳамон ки намефорад чангу ҳеҷ ки албатта намефорад, нороҳат ҳис мекунем. ҳамин мехезем ҳама ҷо тоза мекунем ки бо чанг бо ҳамин ягон 100-200 пас бо чанг ҳамин хелай чанг ҳастай инами ози бо камтар тозае бо ваяй бо мешада ҳамхел уман як муаммое ҳаст. коршиносон мегӯянд ба мушкили олудашавии ҳаво бояд аз нигоҳи техникӣ таваҷҷӯҳи бештар шавад. онҳо барои ҳалли ин мушкил тавсияҳои гуногун медиҳанд. маълумотҳои ба даст оварда нишон медиҳанд ки сол аз сол миқдори партобаҳои саноатӣ зиёд шуда истанд ва ягона роҳи кам кардан ва пешгирӣ кардани ин истифода кардани дар саноат технологияи нав ва истифода кардани мошинаҳо ва механизмҳое ки ба коркарди имрӯза ҷавобгӯ ҳастанд, ба онҳоро мо бояд ба роҳ монем. ба тариқи инноватсионӣ мо бояд тариқи механизмҳо ва коркарди саноатиро ба тариқи роҳ монем ки партобаҳои онҳо кам андаркам шуд. шаҳри Душанбе дар баландии 800 метр аз сатҳи баҳр воқеъ аст. ба тасвири бисёриҳо мавқеи шаҳри Душанбе ба гунаи дегдонест ки аз се самт дар иҳотаи кӯҳсор қарор дорад ва вазидани бодҳо аҳёнан эҳсос мешавад. гузашта аз ин ба гуфтаи коршиносон, Тоҷикистон дар самти ҳаракати хокбодҳо аз қисмати ҷанубии қораи Осиё ва шимоли Африқо қарор дорад ва ба ин далел ҳамасола дар фасли тобистон рӯзҳои зиёди хокбориш дар ин кишвар мушоҳида мешавад.